یعنی بال گفته چی را در نظر داریم وقتی که ما شما درس میخوندیم در مکتب‌های میانه کامنتاری را از همون ویدیویی که ما میکنیم مردم مینویسونن نمیخوام مقصد ما تو августа патентам буд ба моҳи май ин тараф платид накардам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мекунем, баъдан саволҳотона мехонем. Касе ки мехоҳад бидона регистратсияш дар ба задани Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебарояд бинависен, проверкаи регистратсия мекунад. Баҳо дар журнал ва рӯзномаи электронӣ. Ҳамаи мактабҳои Душанбе ба системаи Е-дониш пайваст шуданд. Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора қайд карда гуфт. Шурӯъ карда аз 1 сентябри имсол 187 мактаби Душанбе ба системаи Е-дониш пайваст шуданд ки ин кори бигем падару модарорам барои дидани мақсад саводу малакаи фарзандои худшон осон мекунад ва барои ҳамун хонандагонам низ ҳамчунин. Бо ин вуҷуд дар чанд мактаб то ҳол журналҳои анъанавӣ яъне ки коғазӣ истифода мешуданд ва ба ҳамин хотир хостанд ки ҳамаш ба системаи Е-дониш ворид карда шаванд. намояндаи сараёсати маорифи шаҳри Душанбе қайд карда гуфт ҳамаи муассисаҳои таълимии бюҷетӣ ва хусусии шаҳри Душанбе ба системаи Е-дониш пайваст шуданд ва инчунин дигар бал монда мешавад. яъне бал гуфта чӣ ра дар назар дорем вақте ки мо шумо дарс мехондем дар мактабҳои миёна баҳо буд то баҳои 5 яъне ҳозир ҳамин то 10 шудагие 10 бал бигем аз инҷа пас бал мемонад. ин барнома қаблан ба таври озмоишӣ дар 20 муассиса роҳандозӣ шуда буд. танҳо дар муассисаҳои таълимие ки таҷрибаашон камтар аст ба таври муваққатӣ журнали электронӣ ва анъанавӣ истифода мешавад. шурӯъ аз моҳи январи соли 2026 ин муассисаҳо низ пурра ба журнали электронӣ мегузаранд. яъне мактабҳое ҳастанд ки то ҳозира мондагӣ ҳастанд ба журнале ки пештар истифода мекарданд ва то 1 январи соли 2026 тамоми мактабҳои миёнае ки вуҷуд дорад ҳамашон ба системаи электронӣ гузаронида мешавад. ин буд як информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафаре ки мехоҳад доруҳои гиёҳӣ заказ кунад тамошо кунед ва ҳатман бигирем барои худтон. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. Файзуллозода нависонда. Салому алейкум. Созен хубен бародар. дар Россия як маълумотиен барои шафёро ба чӣ хеле права гашта мешавад. илтимос як фаҳмонед. барои кор кардан бигирен агар дар назар дошта бошен ба праваи российскӣ, а барои просто гаштан ҳамин праваи тоҷикирам мешавад. алиҷон сафарзода нависонда. салом акаи Сорбон. нашоти золотая корона граница гузаштан метонем. агар қарзтон калон набоша ва ҳамин золотая корона шуморо ба суд надода боша ҳоло бале шумо метонед ки граница перескат бикунед. як нафари дигар нависонда. шумо ака комментариҳоро аз куҷо мехонед? комментариҳоро аз ҳамун видеое ки мо мекунем мардум менависонад намехоҳем мақсад нависондагия нависондагиро мехонем. ҳаминҷа да метонем ки бинависен саволотона мо ҷавоб мегардонем. карин нависонда. салом ака. сози хуби саломатиёт хубай. одами ноболиға депорт мекунад. дар аэропорти Россия рафта 3 моҳ истод омад регистратсия надошт. номаш дар реестр буд нест шуд. метавонад дубора рафта. номаш дар реестр вақте ки боша ҳозир нест шудагӣ боша бале дар ин ҳолат метавонад ки равад. саидшоҳ нависонда. санкт петербург мебаранд қазоқистон бурда меоранд раҳмат. аммо одамое ки мо мегем граница мебаранд ӯро аз худшон пурсен ҳама информатсияҳоро мегаонтон. як нафари дигар нависондае ки салом акаҷон. ман омадам Россия. не ки патент накардам. то охир регистратсия кардам тамом. ман тоҷикистон равам мара депорт мекунанд ё ки ҷарима мекунанд. раҳмат барои совет додан. патент накарда бошен шуморо депорт карда метавонанд. то ҳамин рӯзи даҳма охирон муҳлат барои патент кардани бедокументҳо мебошад. жураева нависонда. салом акаи Сорбон. пешакӣ раҳмат. чанд бор навиштум ҷавоб надодем. ман то августа патентам буд. ба моҳи май ин тараф платид накардам. ҳозир ай Россия буром депорт мекунанд ё не? ҷавоб диҳем. шумо мебурен аз Россия мақсад ки 2 моҳ бепатент гаштагиен баъди даҳм як гапае ки реестра муҳлаташ ба охир мерасад ва ҳамин депортатсия кардани мардум сар мешавад.
як нафари дигар нависондаи: салом акаҷон, пешакӣ раҳмат, 27 солаём, ба хизмат даъват мекунанд ё не? 27 солаҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. алик нависондаи: салом ака созӣ, тенҷӣ, хизмати ҳарбӣ кадом солора бурдестанд? аз ҳамини 18 солагӣ сар мекунанд то 27, яъне ки 27 дигар озод мебошад. ризоев нависондаи: ютуб кор намекунад, тикток партоем. мутаассифона ман тикток надорам. агар ки дар кортон бошад бинависем дар комментария фикротона, мекушоем дар уҷара мепартоем. забирзода нависондаи: дар бораи VPN бугӯ, мумкин ҳаст истифода бурдан? Не, мо дар ин масъала видео карда будем ва фаҳмонда будем ки барои ин чиза истифода бурдан ё ки дар телефонтон дидан роҳатон метавонанд шуморо депортатсия бикунанд ё ки ҷариматон таъин кунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед, қонунҳоро хуб риоя бикунед. зинда ва сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.